салом дӯстону ҳаводорони футбол. имрӯз мо дар назди экран Стерлинг ва Санчоро шинонда мефаҳмем ки ба голҳои одамони оддӣ чӣ баҳое медиҳанд. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тези тун шуда истодаанд. На ҳама топ-дастаҳо мавсимро бо барор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ман Ҷейдан Санчо, ман бошам Раим Стерлинг. ин реаксияи мо. Imagine someone actually done that in the Prem. ин бад набуд. топ намегӯям, ине ки хуб зарба зад. голи хуб, чӣ хел хуб. Didn't mean it. яъне ман 10 балл намемондам. ана агар ранги Роналдо мезад. Every day Ronaldo. одат кадай, ҳар рӯз Роналдо кати бозӣ мекунӣ, мо мехарем шоули. чӣ? барои чӣ ман намедонам? Oh, God. But he meant it. Bins. Alright, cool. What a finish. That was nice. чӣ хел тӯбро зад? зур буд неки. Really small as чанд балл мемонӣ? мавқеаш зур буд. 10 монема мешавад. қай майлаш. ту бо болотар мехоҳӣ? нигоҳ онҷо чӣ қадар одам аст. ин мини футбол ҷура. But then if that was a normal goal, агар футболи калон мебуд, дарвозабон дигар хел бозӣ мекард. really standing there. You near see post. now you're being picky, bro. No, but I'm just қай saying. ту баҳоте набошад. чӣ мехоҳӣ ту? ҳам хегӯй ки чанд балл монем? нигоҳ кун, ин аниқ 10 нест. не ки голи хуб буд. To get to чанд агане? Not to get то 10 гӯям. чанде бошад? say seven. ихе бошад байни 7 ва 8. майлаш. From the talisman. You don't want to let him go inside on his left foot. No. Oh, it's a great ball from Trans. Oh, no. There it's got to be. What a goal. Great goal. хело хуб. қоил кард. This guy's a baller. мазоқ кард неки кӯдак. You remember them picture there? Aye. Oh, Aye. I shouldn't even laugh. He's not ман ин амудашро дӯст медорам. now this. хатои зур кард. не шӯхӣ кард This is a фақат. 10. This is a 10. и аниқ 10 бояд бошад. бояд 10 монем. The reason why that's a 10, yeah. Let me tell you why. техникаша нигоҳ кун, ин одам басавод аст. He beat my man. He beat Salah. дӯсташ доштам. And he done a fake shot. ӯ ҳамаро лол монд. аввал ҳимоятгарро гузашт, баъд бо замақ дарвозабонро хобонд. дар охир ба ҷои холӣ гол зад. So he амали said he қинро инҷо fake кард. shot. He- яъне ту гуфтанӣ махсус кард ин корро. албатта охир, агар махсус намебуд, ӯ меғалтид. розиам хай, дидам нав. Yeah. бисёр бо боварӣ корро кард. Palm of it. Yeah, that's it. аҳа, дидам, ҳамаро фиреб дод. I'll say that's a. Yeah, that's a. And he гӯё done рақс it дорад дар without- он ҷо. It's- Дилам ба зонияш it really сохт. went, bro. Ooh. зур. Chop. дарвозабон канӣ ту. He didn't chip that. I ба don't care фикрам what ҳам else, ту he зад didn't ки chip гол that. шуд. не ӯ дониста кард. Did, he did. Play. Play. тенҷ зад. ба манам писанд омад. канӣ бинем? Man called it, you know. аввалаш зур буд, вақте ки бо боварӣ гап зад. In the чӣ Prem. гуфт ки голи мавсим? Goal of the season. ҳа, ин голи мавсим мешавад гуфт ва дум. Bang. Stop it. That's mad. That's mad. ман 10 балл мемонам. майлаш, ман рӯзи чӣ ба 10 балл? Though for you. Because he said. охӯ чизе ки гуфт кардак мардак. Over the keeper's head. хайр рост бо боварӣ кард курашро, дар гапаш истод. To do that is serious. You got to back your talk. Man. Back your talk. He called it. He called it. гӯё ро гашта истодааст. Oh. нигоҳ кун, гол зад ба Давид. Давиде.
зур буда. ман ҳеҷ чизро нафаҳмидам. манам ҳам хе. Wait, I'm so sorry. What is? Why did ҳимоятгарон where's the кани? defenders? барои чӣ ҳимоятгар тоқа Where's the медавад? defenders? ана голи хуб. Pictures. вой ман накун оддӣ буд. Mags. Oh. Nice. He's just enjoying бин чӣ himself. хел аз худаш розӣ аст. зебо. Close them. To control with the стили left, зиданро Mags with кард. the left. худи худаш. See you later. баҳо теканӣ? Yeah, that was nice. ман 7 балл мегӯям. I'm saying a 7. Seven or five. ман бошам 5 мегӯям. ду каса гузашт бро, ду каса. The second one, майлаш 7 мемонем. they hit his heel. It went clean. Bang. What a goal. голи олӣ зад. бо зур тупро ман кард. You can't stop them chops. Yeah, no. ҳам ту бо суръат гузашт халос. Yeah, running at speed like that. соз буд наки. Straight in. эй иққа таъриф Yeah, мекунӣ? swish. камбудӣ надошт охӣ. ман фаҳмида будам. Ooh, my days. Yeah, banger. He's on it. худаш мезанад, худаш мезанад. дуруст охӣ, куҷо пас медиҳӣ дигар? He's on it. ба фикрам даста номи ӯро дорад ё капитан аст. My team. He's team captain. He takes it serious. рӯзи дароз машқ кард чӣ? ба фикрам амхе кард барои гол задан. Literally. He was there. ба хотири first. худаш талош мекардааст. He got the pitch. хай тамом, кадомаш бештар маъқул шуд ба ту? вақте ки пеш аз гол задан эълон кард ки голи мавсим мешавад. чӣ хел бобоварӣ корашро кард? ман то ҳол хайронам. And then execute it. дуюмаш вақте қариб ранги Роналду гол зад. фикр кун агар дар АПЛ ҳамин хел голҳо шавад. Happens in like тамоми ҷаҳон медиҳ. so I think like that's a truly world class finish that one was. I would say. ман бошам одаме ки ҳамаро гузашт интихоб мекунам. бовар кунед ногаҳон набуд, ӯ дониста кард. It's a skill. ҳамаро фиреб кард. Hatto He might Moro. have not meant it, but it was. ба ҳамин навори мо ба анҷом меёбад. голи дӯстдоштаи худро дар комментария нависед ва ҳатман лайк гузоред. хайр дӯстон.